ассалому алайкум дӯстон ва бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафархон ТВ. рӯзи ҳар яки шумо ба хайр шодӣ бошад дӯстони азиз, ва ин наворро пешкаши шумо мегардонем. Дар навори имрӯзаи мо дӯстон гили валикаки ремонт бо валик дӯстони азиз, гилзанӣ бо валик намехона шпаклёвка заргияи тамом айболо шпаклёвка эмулсияи сафедкадаги плинтусо заргияи. Баъдан мо болои ами шпаклёвка ва эмулсия задагида гил мепартем дӯстони азиз. И плинтусое ки задагия иёро обязательно аввал скотч мезанем, малярни скотч, штоби ҷазир нашава плинтусо, ва баъдан гилш мепартем дӯстони азиз. Ва видеоро то охир тамошо мекунем ва касоне ки дар канали мо меҳмонанд ҳатман даромада обуна шаванд ва дастгириро фаромӯш накунед дӯстони азиз, чунки дастгири шумо пешравии мо ва агар имкониятш боша ҳамин видеоро дар имо ё ватсаптон падилитса кунед дӯстон, беҳтарин мешава. Ва ина бародаро гил задесем бо валик. И гилмон гили садбарга дӯстони азиз, ба розви свет задесем гили садбарга. ина дӯстон мисли ҳарвақта ая угли девор сар кем гилзанира гилора фақат регровка мекунӣ тамом. Баъдан мезанӣ мера як лав тана ба тана ҷавз мезанӣ, штоби шоф натаки агар шоф дод ягон риятеш гилотон хато меояд, каҷала меояд. Ба ҳамин хотир ҷавз гила мезанӣ, шоф нодода байни гило ҳеҷ вақт зазор бояд намона. ва ҳамин гилора регровка кунӣ, шона ҳаёто наброем дӯстон, ҳар рията регровка мекунӣ. гилша шуд пасу буланд ғалта ба зеб меояд гил. ба ҳамин хотир регровкаш кунем беҳтарин мешавад дӯстони азиз. ва бисёри бародарон нависонда буданд ки яка дигар видеои гилзанӣ надорӣ ё ки гил. бисёриҳо занг мезаданд ки чӣ хел кунем, чанд хел расод кунем, ранг тайёр кунем ё гил партоем. дӯстон дар наворҳои гузашта тарзи ранг тайёркунӣ ва гилзанӣ ҳамаша ма гуфтагӣ будам ва пешкаши шумо гардондагиам. касоне ки меҳмонем дар канал нав даромадагӣ тамошо кардагием дӯстон, метавонед наворҳои пешинаи моро тамошо кунед аз тарзи гилзанӣ ва ранг тайёркунӣ ва расходи гил, ремонти ҳами валикакӣ бохабар бошед дӯстони азиз. ва боз як бор дигар пешкаши шумо мегардонам дӯстон, дар 3 литр эмулсия 6 дона колери розви свет, як қити клей пева дабавид кардагием дӯстони азиз. ва баъдан айболош бо лак задагием, не ки ҳозираша расход 6 колер расход чидагия 6 колери номери 67 розви 67 данаки қитида 67 буд карочи дӯстон, розви 67 расход кардагием. ва як қити клей певаи қазоқӣ 3 литр эмулсияи сафеди абишнида тайёр кардагием. ва баъдан на жидки на сахти бад, мақсад ғавси бад намешӯриш дӯстон ва жидки бадам намешӯриш, нормални мешӯриш. как гарсузори тоҷикиш мегирем дӯстони азиз, как гарсузори мешӯри тайёр мекунем, мақсад расворро ҳал мекунем. баъдан метавонем хеле гил бизанем дӯстон, ҳар яки шумо метавонед гил бизанед. ва касоне ки кора нав сар кардаем дӯстон, ҳеҷ вақт натарсен. агар лазер улрони лазер надошта бошед, я угли девора 5 сантиметр партоен ё ки размери як нами валика 20 сантиметр як гила партоен, то тара урони қатӣ ба қалам рост кунед, хат бикашед қалам қатӣ. баъдан танаи ҳамун хат қатӣ метавонед як лав бизанем бирен то охира. вақте ҳамун якмша рост зади ба танаи хат, дигароша ҷавз бизад, гилот каҷала намеяд. фақат регровкаш кунед. регровка гилора зиштоби пасупеш ғалта гило регровкаш кунед дӯстон. иншаалло ки шумоам дастотон рост мешава, ба як бор дубор задан ёд мегирен. ва касоне ки мехоҳед ҳамихел ремонт кунед, метавонед дар номерҳои болои экран будагӣ занг бизанед. аз тарзи коркардаш бо як бор дигар телефон қатӣ мефаҳмонам дӯстон. ва касоне дар кори ҳамихел ремонтҳо метавонанд дар ҳамин номерҳои болои экран дар имо, ватсап ё занг бизанед ё бинависонанд. нашоти нарх наво чақчақ мекунем дӯстони азиз. ва инак дӯстон мо гилзаниро тамом кардем. ина нигаҳ кунед дӯстони азиз ва фикр ақида ихтона метавонед дар комментария бинависонед, чунки фикри шумо барои мо хеле муҳима дӯстони азиз. ина гили мо ба свети розви оли лак зарҳалиш задагӣ нестем дӯстон. як 3-4 соат бигзара, агар шпаклёвкаи навзагӣ боша 3-4 соат бигзара, баъдан метавонед лакш бизанед. агар шпаклёвкаи пешина боша ва эмулсия задагӣ боша, баъдан шумо гилш партоед
یک روز پس هم لکش بزنین میشه دیگه دقیقه والیگ نمیخیزه کنکریت قوق شوه با اون خاطره که حوزی وقت نکه با همین خاطر جدت کنین کنکریت قوق شوه بعدا بزنین لکه بعد برادرام یه سطیل لکه در یه سطیل لکی 2.5 کیلو را بسیاری هم میفتن چخل تیار کنیم چند قاوش دباوید کنیم 3 لیتر آبش دباوید کنیم سون حلش کنیم و 4 دونه زرحلش بدوزین زرحلای 4 سویتر نکی زرحلای کلان دوستان میتونین بدوزین بعدا نخی باید بالای گل لک بزنین و هر کی جایی باشین دوستان خداوند نگهبانتون باشه پناهتون و خدا دوستان.